Порлумони Тоҷикистон созишномаҳои ҳамкорӣ бо ду бонки байналмилалиро барои беҳбуди хизматрасониҳои тиббӣ тасвиб кард. бар асоси ин созишномаҳо барои беҳтар намудани хизматрасониҳои тиббӣ 12 миллион доллар ҷудо мешавад, ки 10 миллион доллари онро бонки ҷаҳонӣ ва боқимондаро бонки байналмилалии таҷдид ва рушд медиҳад. пеш аз ҳама ин ёрдам кара метавонад, ки он бунгоҳҳои тиббие, ки дар шароит ноқадар хуб қарор доранд, ба сохтмон ҷалб кара мешавад, сохтмон мешавад ва таъмири капиталӣ бароварда мешавад ва шароити беҳтарин инфрасохтор ба фароҳам оварда мешавад, ки дар онҷа таҷдиди тиббии замонави васл карда имконият метиҳад, ки шароит барои кор кардан ва беҳтар кардани солимии аҳоли тандурустӣ бо таври кӯмаки аввали тибби санитарӣ беҳтар гардонад. ҳангоми муаррифии лоиҳа гуфта шуд, ки бар асоси тарх хизматрасониҳои тиббии 16 ноҳияҳои Тоҷикистон беҳтар мешавад ва беморхонаҳои кӯҳнаро бо дастгоҳҳои нави тиббӣ муҷаҳҳаз мекунанд. 448 муассисаи таҷҳизоти тиббии замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад. 37 муассисаи тиббӣ аллакай сохта ба истифода бурда шудааст ва устувории ин лоиҳа таъмин мекунад ва 100 инфрасохтори дигар аз таъмири капиталӣ бароварда мешавад. ихтисоси миллионҳо доллар гранти бонкҳои байналмилалӣ дар ҳолест, ки сокинон дар бораи сифати хизматрасониҳои тиббӣ назарҳои гуногун доранд. ҳамин пулша гиранд вай кинид ба ҳазур хизмат ҳамихе хушрӯ то поминикои ай поминико мефуроранд. агар бепул боши бепул боши ха қимтар айда. чизе ҳаст мисол дарсад ёля ягон камбудӣ нест. ба наздики духтарчам маззаш нашуд, ман омадам назди духтур. ин хел диагноз монд, ки ман вай диагноз ба ҳатто худам ман духтур набошам, ман худам сомневатсия карда боч якчанд назди якчанд дигар табибон рафтем, назди духтурон рафтем. тамоман аз ҳаво гирифт вай диагноз. ман намедонам чӣ хел духтур буд вай. нағз мефаҳман гав мезанан чизи вай аст, касали чизи дар дорид мефаҳман гавут мезанан. асбобҳои замонавӣ қати таҷҳизонида шудааст, лекин то шинос набошад он қадар таваҷҷӯҳ намекунанд. духтуро қадар қасами гиппократа хӯрдаанд, ба ҳамун қасамшон содиқ нестанд. ҳарчанд муовини аввалии вазири тандурустӣ гуфт тақсимоти кӯмакҳо ба таври шаффоф сурат мегирад, бархе огоҳон ба ин шубҳа доранд. ин аст ки марказҳои маъмурии шаҳрҳо мегиранд, аммо ноҳияҳо маҳрум мемонанд. кӯмаки даркорӣ, дастгоҳҳои даркорӣ бо худи саршумори аҳолӣ мутобиқ нестанд. фарз кардем барои як ноҳияе ки 50 000 аҳолӣ ё 70-80 000 аҳолӣ дорад, аз ин дастгоҳҳои масалан ки зарурат доранд, чӣ барои масалан нафасдиҳӣ бошад, чӣ дастгоҳҳое ки дар дигар утоқҳои тиббӣ истифода мешаванд, якта ё дута ҳастанд, ки барои ма фарз кардем 60 ё 70 000 аҳолӣ кифоят намекунад. дар гузаштани созмонҳои байналмилалӣ барои беҳбуди бахши тандурустии Тоҷикистон кӯмакҳо ироа карда буданд. дар даврони пандемия ҳам бархе кишварҳо ва созмонҳои ҷаҳонӣ васоилу таҷҳизоти тиббӣ доданд. токунун суистифода аз чунин маблағҳо дар Тоҷикистон мушоҳида шудааст ва баъзе аз масъулон ҳам барои ин кор ҷазо гирифтанд. ба иттилои мақомот, ёриҳо аз васоили тиббӣ орду равған, масолиҳи сохтмонӣ ва мошинҳои ёрии таъҷилӣ иборат буданд. бемории COVID-19 ба гуфтаи мақомоти расмӣ то ҳол ба 13308 нафар дар Тоҷикистон сироят карда ва 90 қурбонӣ доштааст. изҳори назаре ки иддаи дар Тоҷикистон ва берун аз он бо шубҳа менигаранд. баъзе аз сокинону мутахассисон мегӯянд миқёси гирифторӣ ва талафот аз коронавирус ба маротиб бештар аз он аст, ки мақомот эълон мекунад.